Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Лайкро зер кунед, мо бошем оғоз мекунем. Чемпиони вазни 84 кг UFC Ҳамзат Чимаев дар суханҳои чемпиони вазни 93 кг UFC Алекс Перейра ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ма омодаем ки зидди ту дар вазни вазнин ҷангум. Ту ягон супер муҳорибаи зур ба монанди муҳориба зидди ман намеёбӣ. Инҷо шама нест, инҷо ҳамаро мешиканум аст, навиштааст Чимаев. Ва дӯстон, чӣ гуна ки медонед, Перейра гуфт ки муҳориба зидди Ҳамзат ба ӯ шавқовар нест, чунки ӯ супер муҳориба дар вазни вазнин мехоҳад. Ва чӣ гуна ки мебинем, Чимаев омодааст ки бо ӯ супер муҳориба дар вазни вазнин гузаронад. Ва боз сухани дӯстдоштаи Алекс Перейра шама аст. Ҳамзат гуфт ки инҷо шама нест, инҷо Smash Everybody аст ва Smash Everybody суханҳои дӯстдоштаи Чимаев аст. Акнун дӯстон интизор мешавем ва мебинем ки Алекс чӣ ҷавоб медиҳад. Бе пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар вариш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. Боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. Чемпиони пешинаи UFC Магомед Анкалаев баъди шикаст хӯрдан дар муҳориба зидди Алекс Перейра аввалин фикрҳои худро баён кард. Агар ки Аллоҳ маро бо мағлубият санҷидан хост, пас ӯ маро қавитар кардан мехоҳад. Ман дар хостаи Аллоҳ сар хам мекунам, лекин на дар мушкилиҳо. Касоне ки дар бари ман мондан ташаккур, касоне ки аз ман рӯй гардонидан ба шумо низ ташаккур. Чунки Аллоҳ рӯи туро на танҳо аз заифӣ пок мекунад, балки ҳамчунин аз одамони нодаркор, навиштааст Анкалаев. Хотиррасон мекунем ки барои Магомед ин сеюм муҳорибаи унвонӣ дар ташкилоти UFC буд. Якум маротиба ӯ барои камарбанд бо Ян Блахович ҷангида буд ки ҳамон муҳориба ничия ба анҷом расид ва ба Магомед 2 сол дар кор шуд ки боз ба ӯ муҳорибаи унвонӣ диҳанд ва дар ҳамон муҳориба ӯ зидди Перейра бо қарори доваро пирӯз шуда чемпион шуд, лекин дар реванш шаби гузашта бо тариқи нокаути техникӣ шикаст хӯрд. Ана оиди Перейра бошад, пас чанд соат пеш Алекс Перейра оиди Магомед Анкалаев ва менеҷери ӯ Али Абдулазиз чунин суханҳо навишт: вақте ки менеҷери ту ягон вақт варзишгар набуд ва барои пул ва шӯҳрат пайдо кардан туро ба пеш мебарад, а ту бошад дар он ҷо зиндагии худро дар хатар мемонӣ ва ӯ аз берун истода механдад, навиштааст Перейра. Ва Али Абдулазиз ба Перейра ҷавоб дода чунин суханҳо навишт: ҳама чизҳое ки Магомед Анкалаев дар шабакаҳои иҷтимоӣ гуфтааст бо розигии ӯ навишта шудааст ва агар ки ман дар ин корҳо ба ӯ кӯмак карда бошам ҳам, ӯ аз ин чиз бохабар буд. Ман ба варзиш машғул ҳастам ё не, ин муҳим нест, лекин ман 2 камарбанди сиёҳ оид ба ҷуҷитсо ва зюдо бо роҳбарии Ренцо Грейси ба даст овардаам ва ман ҳамчунин дар зюдо ва ММА баромад кардагиам. Лекин рости гап ҳамаи ин мавзӯъ дар бораи ман ва Алекс нест. Ин мавзӯъ оиди Магомед Анкалаев ва Алекс аст. Шаби шанбе гузашта Алекс ҷанговари зуртар буд ва мо бохтро мардонавор қабул мекунем ва роҳи худро идома медиҳем. Ман Алексро шахсан намешиносам ва зидди ӯ ягон бадбинӣ надорам. Ҳама чизҳое ки ӯ ба даст овардааст ман эҳтиром мекунам, лекин тамоми ин вақт ман фикр мекардам ки Магомед ӯро шикаст медиҳад, чунки ӯ аллакай Алексро шикаст дода буд ва ман боварӣ дорам ки агар онҳо боз як маротибаи дигар ҷанганд, Магомед Анкалаев ӯро шикаст медиҳад. Дар вақти омодагиҳо бо Анкалаев бисёр корҳо рух доданд, лекин ӯ қарор мебарорад ки дар ин бора гап мезанад ё не, на ин ки ман. Ва агар ки ба ман дар кор шавад ки дар ин бора гап занам, пас ман гап мезанам. Агар ки ҳама чиз аз ман вобаста мебуд, пас ман намегузоштам ки ӯ ба ин муҳориба барояд. Аммо Магомед одами калон аст ва худаш қарор мебарорад ва дар корҳои кардааш худаш ҷавобгар аст. Айни замон ин ҳама чизе ҳаст ки ман гуфтан мехоҳам. Алекс ва дастаашро табрик мегӯм, навиштааст Абдулазиз. Ва дӯстон, чӣ гуна ки фаҳмидед аз рӯи суханони Али Абдулазиз, Магомед набояд ки ба ин муҳориба мебаромад, чунки дар вақти омодагиҳо чӣ коре рух дод ва Али ин чизро нагуфт ва гуфт ки худи Магомед бояд ин чизро гӯяд агар ки хоҳад. Ба фикри худи шумо дӯстон чӣ сабаб шуда метавонист? Метавонед фикрҳои худро нависед. Ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.